аз парвандаҳои ворид шуда ва бо баровардани ҳукм нисбати 77 ҳукм нисбати 128 ашхос баррасӣ карда шуд. Ман дар нимсолии 2017 агар ин хел гирем, агар соли гузашта дар ҳақиқат 77 парванда нисбати 180 ашхос баррасӣ карда шуда ҳукм рованда шуда буд. аз ҷамъи умумии парвандаҳои баррасӣ гардида бо моддаҳои 179 терроризм ду ҳукм нисбати 6 ашхос рованда шудааст. бо моддаи 180 кодекси ҷиноятӣ, яъне ташкили иттиҳоди ҷиноятӣ, нисбати соли гузашта камтар, барои ки соли гузашта нимсоли 6 моҳая ман муқоиса кардем, 16 парванда баррасӣ шуда буд нисбати 24 ашхос. Имсол бошад 13 нафар маҳкум шуданд. бо моддаи 189 кодекси ҷиноятӣ барангехтани кинои адолати миллӣ, нажодӣ, маҳалгароӣ ва ё динӣ ду ҳукм нисбати 2 ашхос. соли гузашта бошад нисбати 4 ашхос мавриди баррасӣ қарор дод шуда буд. бо моддаи 307 кодекси ҷиноятӣ, яъне даъвати оммавӣ барои бо роҳи зӯроварӣ тағйир додани сохти конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон ду ҳукм бароварда шуд нимсоли соли 2017 соли гузашта бошад нисбати 9 ашхос, хато накунам, нисбати 9 ашхос. бо моддаи 37 прим 1 даъвати оммавӣ дар ба амал баровардани фаъолияти экстремистӣ, ифротгароӣ дар назар дошта мешавад, як ҳукм нисбати 1 ашхос. аз шумораи умумии маҳкумшудагон ки 128 нафарро ташкил метиҳад, аз ин 3 нафар ноболиғ, соли гузашта 2 нафар зан ҷиноят содир карда буданд. соли имсолии 6 моҳи 2017 аз тарафи занҳо ҷиноят содир накард.